ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Топови ҷангори вазни ним сабук UFC Лерон Мёрфи, ки дар муҳорибаи довуталабӣ зидди Мавсар Евлоев бори аввал дар карьераи худ шикаст хӯрда буд, оиди муҳорибаи Мавсар Евлоев зидди Александр Волконовский фикрҳои худро баён кард. ман фикр мекунам, ки Мавсар ин муҳорибаро арзанда аст. ӯ рекорди 20-0 дорад ва ӯ бо беҳтарин ҷангварони ҷаҳон ҷангидааст. лекин муҳориба зидди Волк муҳорибаи вазнин мешавад. Волконовский аллакай дар охири карьераи худ қарор дорад. аз ҳамин сабаб ин беҳтарин вақт аст барои бо ӯ ҷангидан. агар Мавсар ӯро шикаст диҳад, пас бигзор ки ҳамин гуна шавад. лекин худи ман ба ғалабаи Волк боварӣ дорам, танҳо ба хотире ки ӯ дар муҳорибаҳои панҷраунда таҷрибаи зиёдтар дорад, гуфтааст Мёрфи. бояд қайд кард ки айни замон муҳорибаи унвонӣ байни Александр Волконовский ва Мавсар Евлоев расман эълон шудагӣ нест, лекин эҳтимолан мо шуморо чунин муҳориба интизор аст ва ба наздикӣ муҳорибаи онҳоро эълон мекунанд. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. ҷангвари машҳури UFC Макс Холлоуэй барои ҷанг зидди Ислам Махачев ва Ҷастин Гейҷи омода аст. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. барои ман ҳарду ин муҳорибаҳо шавқоваранд. ман метавонам ки ба вазни сабук баргардам ва ягон кори махсусро анҷом диҳам ва баъд боз ба вазни нимёна баргардам. мебинем ки ҳамаи кор чӣ гуна ба анҷом мерасад. ман бо шодии калон ҳам зидди Ислам ва ҳам зидди Ҷастин меҷангидам. яктои аз онҳоро интихоб кардан душвор аст. намедонам ки кадомашро интихоб мекардам. шояд зидди Ислам муҳориба мегузаронидам. ба назар гирифтан ки дар карьераи худ ӯ чӣ гуна роҳро тай кардааст, хеле хуб мешуд бо ӯ дар октагон вохӯрдан. мебинем ки баъди муҳорибаи ман зидди Конор чӣ гап мешавад, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэйро муҳориба зидди Конор Макгрегор интизор аст, ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 мегузарад ва ин муҳориба дар вазни 77 килограмм баргузор мегардад, ки чемпиони ин вазн Ислам Махачев аст. чӣ гуна ки мебинем Макс Холлоуэй зид нест ки бо Махачев ҷангад, агар ки ғолиб шавад. ҳамчунин чанд рӯз пеш Макгрегор низ гуфта буд ки зидди Махачев ҷангида метавонад, агар ки дар ин муҳориба ғолиб шавад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар муҳорибаи Конор зидди Макс кӣ ғолиб шуда метавонад? фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. топови ҷангори вазни сабук UFC Пэдди Пимблейд оиди ояндаи чемпиони пешинаи вазни худ Илия Топурия фикрҳояшро баён кард. ман доимо чизро мегум, вазнҳо беҳуда сохта шудагӣ нестанд. Илия Топурия ҷангори фарбеҳи вазни ним сабук аст. ӯ ҷангори вазни сабук нест ва агар ки мо ягон вақт бо ӯ ҷангем, пас одамон ин чизро мефаҳманд. баъди муҳориба зидди ман ӯ худаш ба вазни ним сабук бармегардад, чунки мефаҳмад ки барои вазни сабук чӣ қадар ӯ майдача аст, гуфтааст Пимблейд. ногуфта намонад ки Илия Топурия ҷангори вазни ним сабук буд. баъдан ба вазни сабук баромада Чарлз Оливейраро шикаст дод ва чемпиони вазни сабук шуд. лекин дар аввалин ҳимояи камарбанд дар ҷанг зидди Ҷастин Гейҷ шикаст хӯрд. ана оиди Пимблейд бошад, ӯ низ дар охирон муҳорибаи худ зидди Ҷастин Гейҷ шикаст хӯрда буд ва акнун рӯзи 12 июл дар турнири калони UFC 329 ӯро муҳориба зидди Бенуа Сен-Дени интизор аст, ки муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.